тамошобинони азиз, айни ҳол мо дар ноҳияи Восеъ қарор дорем. Дар хонаи Шоҳинаҷон, духтараки дардманд, як хоҳари нозанини мо ки бо амри тақдир маъюб ҳастанд ва дар барномаи қаблӣ фикр мекунам ки шумо ӯро ҳамроҳ бо ман дида будед. Шоҳинаҷон хатми китоби муқаддас Қуръон карданд ва мо ба табрикаш омадем. Шоҳинаҷон, муборак шава. Китоби Қуръона хатм кардем. Раҳмат. Ҳама соз хуб? Чанд моҳ да хатм кардем? Чанд моҳ хондем китоб? 6 моҳ хондум. Як аввали август сар кардам, яъни моҳи марда тамом кардам. Беҳтарин. Саломатион соза? Мечахаем пом кам. Агар мето қара гардим соз мета. Радашта наметавонам. иншоалло ҳеҷ вақт ноумед нашавем. Худованд ҳеҷ бандаша ноумед намекуна. фикр мекунем ки ҳоли беҳтар мешен, хуб мешен. ва айни ҳол мехоҳам ки изҳори миннатдорӣ баён бисозам ба Шоҳинаҷон, ба аҳли хонаводааш ки ман ва як апаи нозанини дигар Аидаҷон ки нахостанд дар ин навор биёянд, бисёр истиқболи гарм намуданд ва ин нозу неъмат ҳама ба хотири мо буд. Ташаккури зиёд. Хушбахтам кунам зиндагӣ хубтам то ай фарзандакот сертм кунам. Имрӯз май дарманда харсанд кардем. Худованд бо шумо да харсандтам кунам. Айда баракаттон ҷо зиндагӣ хуб не хона Худованд насибтон гардон.